ассалому алайкум дӯстон, бародарои ҷону бачакои ғариб. ҳамат хуш омадед. Кадомед ки дар канали мо меҳмони подписатсия кардана аётон набурдем. Бо чӣ мекунем? Лайка биҷоқен, поделитсия кунен. мо аз шумо ганда миннатдор мешем. Иншалло дар ҳақтон дуо мекунем. дар ҳаққи подписчикҳо иншалло дуо мекунем. ҳай дасти як бародара гирифти, аллоҳ бу мушкилии шуморо осон мекунад. хай дар бораи кор бародароям плиткаро задистам. Плитка 13x13 подгребёнка задистем ша. хай тамошо кунен, фикротонро бинависен. хай чӣ хел омадеста, чӣ гапу хабарай. хай боқӣ дар амони аллоҳ. худтонро эҳтиёт кунен. дар ҳаққи якдигаритон дуо кунен. худованд ҳамаи моро нигаҳбон боша, обод бошед.